хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ хабар дод ки пардохти ҷубронпулӣ ба пасандоздорони ташкилоти қарзии барҳам додашудаи тоҷиксодиротбонк аз бистсе июн оғоз ёфтааст ин пардохтҳо тавассути саридора ва бисту се филиали орионбонк ки ба ҳайси бонки агентӣ интихоб шудааст амалӣ карда мешавад пасандоздорон ҳуқуқ доранд дар давоми то як сол барои гирифтани ҷубронпулии суғурта ба бонки агент муроҷиат намоянд хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ ҳамчунин хабар дод ки барои пардохти ҷубронпулӣ ба амонатгузорони агrоinvest бонк ба сифати бонки агент амонатбонк интихоб шудааст вале ба гузориши хазинаи суғурта ба сабаби зиёд будани шумораи муштариёнаш саҳнаи шуруи пардохти ҷуброн ба амонатгузорони агроinveсt бонк ҳанӯз эълон нашудааст хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсони воқеӣ гуфт дар умум бояд ба амонатгузорони агроinvеstбонк ва тоҷиксодиротбонк дусадупнздаҳ миллин сомонӣ ҷубронпулӣ пардохт кунад ин бузургтарин пардохти ҷуброн дар таърихи бонкҳои тоҷикистон ба шумор меравад вале хазина ҳамаро итминони хотир дод ки тавони пардохти ин маблағи бузургро дорад ва он сари вақт ба ҳисобҳои ду бонки агент гузаронида хоҳад шуд ёдовар мешавем бонки миллии тоҷикистон иҷозатномаҳои ду бонки буҳронзадаи тоҷиксодиротбонк ва агроinvest бонкро боз хонд бонки милли гуфт тоҷиксодиротбонк ва агроinvесtбонк бо вуҷуди кӯмакҳои молиявии ҳукумат натавонистанд вазъи молиявии худро беҳтар кунанд ҳукумати тоҷикистон барои наҷоти ду бонки дигари гирифтори буҳрон тоҷиксодиротбонк ва сесе миллиард сомонӣ ҷудо кард ки бо қурби он замон қариб ним миллиард долларро ташкил медод ва бузургтарин кӯмаки давлат ба муассисаҳои буҳронзада дар таърихи навини тоҷикистон шумурда мешавад вале бонки миллӣ бо гузашти чор сол бо изҳори таассуф гуфт ки ин кӯмаки бузург барои наҷоти ин ду бонк фоида накард бонки миллӣ гуфт як қисми пасандозҳои шаш ҳазор амонатгузори тоҷиксодиротбонк ва тақрибан 28 هزار مشتری اگر ویز ویزبونک از اصابه خزینه سغورته پسندازهای شخصان واقعی پرداخت خواهد شد. خزینه سغورته پسندازهای شخصان واقعی با دنبال خبر داد که از اصابه خزینه مبلغ پسندازهای شخصان واقعی با پول ملی تنها با مبلغ تا 30 هزار و با اصار خورجی تا یک هزار سومانی را پرداخت خواهند کرد.